ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстони азиз, имрӯз навораҳо ҳамаш мошин мешавад, бисёраш асраефта. 13 та асраеф ҳаст бардоро. Хулас ба ҳазур бошен, навора тамошо кунен. Якта Camry даст, якта Nissan Altima. Асталои ҳамаш асраеф. Баъри дӯсторони асраеф. Бардора ҷуно, касе ки дар ҳамин канал нав омагия меҳмон бошӣ, ягдонаи лайка, хати подписатсия фаромӯш накун. Марҳамат, агар ки дошта бошӣ мошин ё ки хона, марҳамат ватсапи мо мондагия, дар ватсап бинависонен, равон кунен молу маҳсулотона, хона, мошин фарқ надорад. маълумотро тариқи суратош ё ки видеош боша равон кунен, насиб боша мисли ҳамин инсоно дар навораҳои баъдӣ мегирам, эълонтон мекунам. Аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастай мошинаҳои бардоро. Хулас навори хуб мешавад. Лайкаро фаромӯш накунен. Ба ҳазур тамошо кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Борои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Тоҷикистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон сафар мекунанд. Аз умми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. Чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. Мақсад ба дили пир аз умми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. Ба эълони якуми имрӯзаон мегзарем инак дӯстон. Эълони якумон Camry 2 ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Айни ҳол акамон мо дар равон кардан суратоша ки имрӯз ма пешкаш мо гардонистам бардор ҷуно. Дар шаҳри Душанбе солаш 2008 бензини холи бензин, аби моторш 2.4 камтар калонтар назар ба мошинаи майдае ки легковая аз асраефо фарқ мекунад. Хулас бензини холи 2.4 моторш, коробка автомат. Нархш акамон 92 000 сомонӣ мегӯяд. Боз ҳатман аз номи канали Авто ТВ муомилаи хуб карда мешавад дӯстон. Ина марҳамат, рақамона 188 90 90 91 ватсап аст ва ҳамдастӣ метавонед ки шумо занг занед. Документҳо ҳастай, нашуд документҳо дилдур қарор дорад. Мошин дар айни ҳол дар шаҳри Душанбе дар Саховатай. Нархш 92 та бо аз номи канали Авто ТВ ҳатман муомила дорад. Занг занед. Ба эълони демон мегзарем инак. Эълони демон Nissan Altima бардоро. Иам дар шаҳри Душанбе айни ҳол. Нигоҳ машина солш 2005 бензин плюс газ. Нархш бо рубл 300 000 рубл мега, бо сомони 30 000 сомон. 2005 тойчаи Ёшай, мошини нав. Ҷавона яъне. Аби моторш Д. Коробка яъне автоматика бардоро. Ина марҳамат, касе ки автомат, яъне ки Nissan Altima автомат хар боша, агар занг за акада ватсапш ҳаст. Документ тамом шудага мега. Бално нав краска талабай мошин камдарак алиш ба мошине ки айни ҳол дар Россияш мо дорен бардоро. Касе ки дар шаҳри Русия мошин дорад, ҳамо қати алиш ҳам мешава шер бачо. Ина марҳамат, мошина коробка хадавой ҳамаш мақсади гап 100%. Сарошна пул дар курай алиш ҳам меша гуфтест. Масъалаи обменам дора, бигирин занг бизанед. Ба эълони сеюм мегзарем инак дӯстони беҳтарини ман. Эълони сеюмон Astra F багардам. Солш 1990 ҳолати мошина бардоро ин хатон тамошо кунед. Дар наша аз берунам чотка айни ҳол дар барфи сурат гирифтаги. Дар ёвон 23 000 сомонӣ мега камон нархша. Бензин плюс газ, хай кузовш седан ира. Аби моторш 1.6 простой. Коробка механика, чашкош соза бардоро. Ина марҳамат, моторшам бин 1.6 коробка механика. Рақам 777 00 34 91 ватсап астай. Шумо метавонед ки занг бизанед. Рафта бардоро мошина як аз наздик бибинен. Я исус як ваҳжа кунен, яъне ки ҳолати мошина состояниша ба чашми сар бибинен. Агар ки маъқултон шава, муомилаи хуб меша бардоро. Ина марҳамат, асраеф 1990 дар ёвонай. Ба чорум эълон мон мегзарем инак. Ба ҳазур бошем бардоро. оли мошинои арзон дар пешай. боз асраеф солш 1993 дар Истаравшан қарор дорад. айни ҳол нархш акаон 24 000 сомонӣ мегад. светаш сияҳ чӣ хеле ки шумо ба чашми сар дидесен. Камтарак моика талабай бародаро моикаш мекунед. тамом мошина 24 000 бензин газ ҳардаш кор мекуна. Седан кузоваш, аби моторш 1.6 простой, коробка механика. Рақамона 181 00 561 дӯстон.
акамон дар ҳамаи рақамҳо ҳам ватсап дорад ва ҳам дастӣ марҳамат занг бизанед. Мошин ҳама ҷош нағз 100% документ утилизатсия техмотор ҳамаш ҳаст. бибинед ҷилаянтуна. Панҷум эълон монда мегзарем. Инак дӯстони азизи ман, боз Astra F иш дар фархора айни ҳол бардоро. Мошин танаш рости гап погизи шиша. Солаш 1990 дар фархора айни ҳол қарор дорад. Бардорои фархораи 24000 сомонӣ мегад. Боз муомила бензини газ ҳарз кор мекуна. кузоваш сидан авио моторш 1.6 коробка механика 1.6 обычна коробка механика. Рақамон 108 90 ватсап ҳастай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 100%, краскаш нав, ҳуҷҷатош неки дӯстони азиз тамом шудагай. Моторша бинем бардоро, моторш бад нест. Дарум салонш тозак, чӣ холи нав. ҷокеркаягай мошина дарумша. Хулас состоянишда ҷавобгӯ. бибинед ҷилентуна. ба шашум эълон мон мегзарем. Инак дӯстони беҳтарини ман Astra-ҳои хуб бисёранд. Анаи Astra солш 1994 айни ҳол дар Панҷакент қарор дорад. нархша акамон 16000 сомонӣ. боз ҳатман муомила бензини холӣ. медонед ки бародаро шумо мошине ки гази бензин аралаш боша чемай холи бензин фарқ мекуна. моторш кузов седан абио моторш 1.6 коробкаш механика дӯстон. рақамон 129 50 35 37 ба плюс 990 сар мешавад. ватсап ҳастай ва ҳамдастӣ. метавонед ки занг бизанед ба мо бигап. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. дар Панҷакент утилизатсия техмотор надора. обменам намешавад. сирош нафурӯхта мешавад бардоро. ба ҳафтум эълон мон мегзарем дӯстони беҳтарини ман. эълони ҳафтумонам эълони хубай. нарх навои худаш ҳам арзанда ва ҳам ҷавобгӯ ҳай бардоро. боз Astra солаш 1992 дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. айни ҳол 19000 сомонӣ мега акамон. боз муомила бензин плюс газ кузов седан абио моторш 1.6 простой коробкаш механика дарунш берунш мошиниш созай 1.6 коробка механика. рақамҳои ватсап ва ҳамдастиш плюс 990 934 88 4407 дар ҳолати хуб қарор дорад. касе ки конкретни харидор ай мега акамон биёя бо ай пеш чахчақ мекунем. савдо да болои капоти мошин бардоро. дар дигар ҷо савдо намешавад. ба эълони ҳаштум мегзарем. эълони ҳаштумон боз Astra F ира солаш 1996 дар ҷайҳон, яъне ки дар қумсангира айни ҳол кузовш универсал ай Astra F. нархш 22000 сомонӣ. бензин плюс газ универсал кузов абио моторш 1.6 простой коробкаешам механика. рақамон 137 04 01 02 ватсап ва ҳамдастӣ марҳамат занг бизан када. мошин ба газ бензин мегарда. ҳуҷҷаташ бучидага мега мошина. дар номи ман нест айни ҳол. давернес дорум мега. ака ӯ тарафша, яъне ки ин масъала боша, тариқи ватсап ва ҳамдастӣ шумо метавонед ки ҳал кунед. ман просто реклама мекунам бардоро. ина марҳамат махқултон боша занг бизанед. ба эълони наҳумон мегзарем. инак дӯстони азизи ман лутфан комментария хуб нависонед. гапи хуб ҳамавақт хубай. Opel Astra солаш 1991 дар хуҷанд қарор дорад. нархш 23000 сомонӣ. бензин плюс газ кузов хеҷибек абио моторш 1.6 коробка яъни механика. рақамон 129 50 06 00 ватсап ҳастай. Opel хеҷибек состояниш нағз, рангш свежай, танаш шиша нав, балону дута нав, пачкай бардоро мошина. хулас нормални ҳолаташ $50 да мега камон. $50 да чӣ холи нав гирифтаги. магнитофон, монитор, мошин состояниш транзит, техмотор утилизатсияш нест, яъне ки кам тарак боз муомила карда мешавад. динамо мехонам мега бардор гӯшот кар мешавад. ина марҳамат салоншам бад нест. бибинед ҷелантуна. даҳам эълон монда мегзарем дӯстони беҳтарин. эълони даҳумон боз Astra F ира солаш 1993 дар Данғара қарор дорад. айни ҳол мошин данғарагай 20000 сомонӣ. салон даронш тоза нӯкне мошина бад нест. хай мошина ҳам қаваша бардоро. айни ҳол дар мойка вардагишай акамон. бензини холи кузов хеҷибек абио моторш 1.6 простой коробка яъни механика. рақамон 150 50 41 ватсап аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. сироч нафурӯхта мешавад. документ надорад. аз шумо
100 маротиба хоҳиш карда мешавад бар дурое ки харидор бошен, илтимос зангш бизанен, яъне ки харидор набошен ғамш натен. Бар дуро мошин умуман краска талаб нестай. Чихе ки шумо ба чашми сархтун дидесен, краскаш кор надора, документ, коробка ва хадои ҳамаш созай мега. Ба эълони 11-мон мегзарем инак, Асраеф ира соли 1990 дар Хуҷанд мебардро. Ами мошини арзону састаини хуб айни ҳол дар Хуҷанд беҳад бисёра бардорои хуҷандӣ. Солиш 1992 20000 сомонӣ кузов Хеҷбек бензини холия бардоро аби мотори 1.6 коробка механика рақам 927-73-0092 бардоро мошин техсмотор утилизатсия дора. Аккумулятор пачка мега, на пана аккумулятор. Мошин состояниш 100%. Мошин яъне ки тайёрай барои намхели газ додан, 100% тайёрай. Беҳуда занг назанен. Мошин худаш мега конкретни харидор кофтасе. Агар ки маъқултон баша марҳамат кунед дӯстон. Ба 12-ҳам эълон мон мегзарем инак дӯстони беҳтарини ман. Эълони 12-мон Opel Astra F ира солиш 1991. Бардорҷуно мошина дестем ҳолатша састаниша тана шишаро 31 грамм китидаи хироштаги чанг хурдаги нест ҳатто мошин дар суғд дар ашт ноҳияи ашт 21000 сомонӣ бензин плюс газ кузов Хеҷбек аби мотори 1.6 коробка механика, яъне рақамона 126 25 25 55 ватса баста марҳамат метавонед ки шумо муроҷиат кунед. Бардорҷуно агар ки дошта бошӣ мақсад мошин ё ки хона чӣ молу маҳсулоте ҳаст, дар аввали навор номеро мондагӣ метавонед ки шумо занг занед барои реклама кардан, барои рек кардан. Якамон рақама охираш 25 55 ватсап дора. Мошин 100% боқиманда маълумоташ дар телефон мефаҳмад мега. 13-ҳам эълон мегзарем инак навора каротки кардагием ки ҳам бардоро ки аз ғарибӣ тамошо мекунанд вақти камтон дар 15 дақиқаи ҳамин навори кардагим бардоро 15 тамошини хуб. Асраеф солиш 1990 дар Турсунзода айни ҳол қарор дорад. Нархш 17000 сомонӣ, неокен свечи сирх дар он салон тоза бад нест. 17000 бензин плюс газ кузов Хеҷбек аби мотори 1.6 коробка яъне механика. Рақама 012 88 34 34 ватсап астай. Акаун бия мега бибина чашкош бад нест бардорне ки хутон десен. Нархи ба фикрам ки охирай документ надора, мотор коробка ҳамаш 100% не ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Крили ақиб ҳардаш контрак пусидаи дора хай торе 90 полни ход мошина мега 97 кадаги ай бардоро. Марҳамат дар Турсунзода 17000 сомонӣ боз рафта аз наздик бибинем мошина. 14-ҳам эълон мон мегзарем инак дӯстони беҳтарини ман. Эълон 14-мон боз Асраеф солиш 1993 дар Хуҷанд айни ҳол қарор дорад. Неокен мошин просто нави нархи худаш бардоро ҷавобгӯҳай ки нарх мондаге камтарай ақибаш бардоро чихе ки десен дар навор краска талаб шидаге. Неокен дар Хуҷанд айни ҳол 20000 сомонӣ бензини газ ҳардаш кор мекунад кузов Хеҷбек аби мотори 1.6 коробка механика. Рақамона 135 55 33 23 документо ҳаста мега бардоро нашо документ ман фикр накунед 100% документ дарун берун мошин тоза газ бензин кор мекунад бо чит мефора бародарҷон. Ина марҳамат касе ки аз Хуҷанд Асраеф хар ҳаст акамонда занг бизанен боз рафта мошина аз наздик бибинен документ доштам дай бо бародаро 20 та бо муомила дора желаентон боша акамонда занг бизанен. Ба эълони 15-ҳамон мегзарем инак дӯстони беҳтарини ман. Эълони 15-ҳамон ки мошин айни ҳол дар Душанбеи Асраеф солиш 1990 дарунш берунш ҳам бад нест. 18000 сомон боз муомила бензин плюс газ кузов седан аби моторш 1.6 простой коробкаш механика шербачӯ. Рақамо 2400 90 ватсап астай метавонед ки занг бизанед. газ бензин ҳарш кор мекунад. Ягон ҳуҷҷат не ки надора. Ҳамаш дар сурат видно ҳай чихе ки десен. Биё мега бо ай пеш маслиҳат мекунем. Сар як пиёла чой дигар бардоро. Як чашкаш не ки варӣ дошта дасте бардоро. Як чашкаш мега варӣ дора. Марҳамат шероинар касе ки аз Душанбе мошини хар ҳаст Асраеф солиш 90 май жилантонам бинед. Дӯстон расидем ба анҷоми барномамон. Ба шумо ташаккур мегӯям ки яъне ки навори маро тамошо кардан аз шумо миннатдор. Баъри миннатҳои мо як донаи лайка фаромӯш намекунем дӯстон. Марҳамат мошин дошта бошен, хона замин чизе ки ҳаст дар WhatsApp муроҷиат кунен, суратҳош қати видеош боша, маълумотош равон кунен, насиб боша дар навори баъдӣ мегирам, рекламаш мекунам. Ташаккур ба шумо ки то ҳамин дам ба мо будед, яъне ки навори моро тамошо карда аз шумо миннатдор. То наворҳои оянда худованд ёру мададгортон боша шербачаҳо. паноҳтон ба худо.